Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайк монда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Президенти UFC Дана Уайт ба ҷанговарҳое ки зидди Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳанд ва ҷангҳои пулӣ талаб мекунанд ҷавоби хеле сахт дод. Ман аз суханҳо оиди муҳорибаҳои пулӣ хаста шудам. Ман ҷанги пулӣ мехоҳам. Шумо чӣ? Ҳаматон бо Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳед? Ман боварӣ донам ки Конор ҳамон шахси даркорӣ аст. Ӯ майдонҳоро пур аз мухлис мекунад. Чиптаҳоро ва намоишҳои пулиро хуб мефурӯшад. Ва агар шумо ӯ набошен, пас даҳонтона пӯшида хаб кунед. Агар шумо Конор Макгрегор набошен, пас хаб кунед. Бачаҳо оиди муҳорибаҳои пулӣ гап мезананд, аммо худи онҳо ҷанговарони пулӣ нестанд. Агар ки шумо чемпиони хуб бошен, ҷангҳои шуморо хуб харидорӣ мекунанд. Шумо намоиши пулӣ мефурӯшед ва аз ин чиз фоиз мегиред. Агар ки шумо ситораи намоиши пулӣ набошен, пас даҳонтона пӯшида муҳориба гузаронед, гуфтааст Уайт. Дӯстон, ба фикри шумо ин суханҳои Дана Уайт ба Чарлз Оливера дахл дорад ё ба дигарон? Метавонед фикротонро нависед. Мо боша мегзарем ба дигар хабар. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи чемпиони вазни нимиёна Камару Усман ва довталаб Леон Эдвардс баргузор гардид. Биёед муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо рӯзи 21 август дар турнири UFC 278 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд ва ҳамчунин ногуфта намонад ки ин реванши онҳо мешавад. Дар якум муҳориба Усман ғолиб шуда буд. варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ба чемпиони вазни миёнаи AMC Fight Night Владимир Миниев визов дод. Ассалому алейкум, рӯз ба хайр. имрӯз дар сарам фикре омад ва хостам ки ба шумо баён кунам. Дар вақте ки дар он ҷо барои камарбанди қалбакии Eagle FC меҷанганд, ба шумо идеяи муҳорибаи Владимир Миниев зидди Фаридун Одилов чӣ гуна аст? Владимир Миниев, медонам ки ту низ бекор нишастаӣ. Ту аллакай аз муҳорибаҳо сер шудаӣ, пули кофӣ кор кардаӣ. фикр мекунам ки аллакай вақти ба пенсия рафтан омадааст ва баъди ин муҳориба рафта метонӣ. Абама боз як камарбанди дигар халал намерасонад. ҷанги чемпионҳо Фаридун Одилов зидди Владимир Миниев ва Меҳдӣ Дакаев зидди Нариман Аббасов дар турнири якҷояи Eagle FC ва AMC Fight Night барои ёдбуди Абдулманаб Нурмагомедов, навиштааст Одилов. дӯстон, фикр мекунам ки идея беҳтарин аст. чемпионҳои Eagle FC зидди чемпионҳои AMC Fight Night ва мо албатта ки тарафдори чунин муҳорибаҳоем. шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд. ин боша крем-фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Шифофармо дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.